пеш 1250 сомонӣ мефурӯхтем, ҳозир аксияш кардагим 1080 сомонӣ. Набори мо 1 сол гарантия дорад. Истеҳсоли хитоя вардороӣ ягон фанду фиребиш нестак. Насиҳа ҳам дорем, 1 сола гарантии талонтон метиҳем. Як комплект тамоми кори сохтмон иборат аз шурупавёрд, гайкавёрд, болгарка ва перфоратор бо 4 батарейкаи калон ки 20 волта мебошанд ва 2 зарядники 23 зарядка ки тез заряд медиҳад. дар ҷош қарораи қадар меларзад, девола бахёнам ки гам мешикана. Болгарка ногуфта намонад ки батарейкашон индикатор доранд. Гайкавёрд гумшка даст пасташ мешикана. Шурупавёр бесёр тошни. Хака дигар тарзи кор кардани баҳо надорад. Ҳамагӣ 100 дона омагия бардоро 2 ҳафта аксия сар метем. Успех кунен, заказ кунен. Доставка ҳама ҷои Тоҷикистон дорем. Дар рақамҳои болои навор будам муроҷиат кунед.